ассалому алайкум бинандагони гироми, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. бинандагони гироми, нахуст мутаваҷҷеҳ бошед ба амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ тасдиқ карда шаванд. вазорати маориф ва илм, вазорати фарҳанг, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, муассисаи давлатии китобхонаи миллии, дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, кор бо ҷавонон ва варзиш, телевизион ва радио, кор бо занон ва оила, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ҷиҳати дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгоронеро ки шогирдонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд, аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд намоянд. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2026 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузор гаштани озмуни мазкур 2 миллиону 660 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, оид ба хароҷоти анҷомдода ба вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷроии амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 29 августи соли 2025 таҳти рақами 862. барномаро идома медиҳем. ин навбат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Чинор дида намуд. дар шаҳру деҳоти Панҷакент аз ҷумла ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. ба муносибати иди Фархунда дар деҳаи Кабудсанги ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мағозаи нав мавриди истифода қарор гирифт. нуқтаи нави савдо бо ибтикори соҳибкор Нуриддин Султонов бунёд гардид ки минбаъд чанд нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. дар мағозаи нав барои сокинон маҳсулоти хубу босифат ба талаботи ҳаррӯзаи мардум ҷавобгӯ бо нархи дастрас пешниҳод карда шудааст. инчунин дар канори роҳе ки шаҳри Панҷакентро бо деҳаи зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан мепайвандад, нуқтаи нави хидматрасонии техникии воситаҳои нақлиёт мавриди истифода қарор дода шуд. нуқтаи нави таъмири автомобилҳо бо маблағгузории соҳибкори маҳаллӣ Солеҳ Аҳмадов бунёд шуда, ин ҷо 8 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. дар назар аст ки бо васеъ гардидани масоҳат ва хизматрасонӣ дар оянда 15 нафар корманд ба мардум хизмат хоҳанд кард. ташаббускорон изҳор доштанд ки дар нуқтаи таъмири нақлиёт ва муҳаррик ба ҳама намуди нақлиёти сабукрав бо сифати хуб ва нархи мувофиқ хидмат расонида мешавад. бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани майдончаи варзишӣ боз як иншоти дигари ҷашнӣ ба ҳисоб меравад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз майдончаи варзишӣ дар деҳаи Шӯрча боздид ба амал овард. майдончаи варзишӣ бо ибтикори соҳибкори меҳнатдӯст ва бунёдгар Фарҳод Норматов сохта шудааст. раиси шаҳри Панҷакент барои ободонию сабзгардонии гирду атрофи майдончаи варзишӣ масъулинро вазифадор кард. бо иқдоми соҳибкорон ва бошандагони ватандӯсти деҳаи Шӯрча бо харҷи беш аз 450 ҳазор сомонӣ ва кандани чоҳи амудӣ бо умқи 84 метр насби таҷҳизот сокинон бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд. акнун муаммои набудани оби нӯшокӣ дар ин мавзеъ аз байн бардошта шуд. барои чунин иқдоми неку самимӣ ва ободкории диёри маҳбубамон изҳори сипос карда шуд.
ضمن سفر کاری با جماعت دهاتی خلیفه حسن در دهه صفر رئیس شهر با رفت کارهای ساختمانی بینای مرکز سلامتی شناس گردید. اطلاع داده شد که با سهمگذاری و اشتراک فعالانه باشندگان دهه کارهای آبادانی با مرام ادامه دارد. با مسئولین وابسته به وسیع نمودن حدود زمین‌های گرد و اطراف آن دستورها داده شد. اینچنین راهبریت مقامات محلی با رفت تعمیر و تجدید مرکز سلامتی دهه کبودسنگ جماعت دهاتی خلیفه حسن شناس شد. باید گفت که آن از 9 حجره عبارت بوده. بعد انجام تعمیر و ترمیم بینای طبی با همه تجهیزات ضروری تندرستی تامین کرده شده. سطح و صفت خدمت رسانی آن نیز به مراتب بهتر خواهد شد. ساحه معارف که یکی از ساحه‌های افضلیتناک و تقدیرساز حیاتی جامعه به حساب می رود، زیرا پیشبرد و رشد هر یک دولت و ملت از ساحه معارف وابستگی کلان دارد. این است که در هر یک سفر کاری خود رئیس شهر پنجکند از فعالیت مکتب و کودکستان‌ها دیدن می نماید. در جماعت دهاتی خلیفه حسن نیز رئیس شهر پنجکند بینای سابق مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 17 دهه شیرچرا دیدن نمود که اینجا کارهای تعمیر ادامه دارد. ضمن شناسایی راهبریت مقامات محلی با مسئولین جهتی در مهلت معین شده و با صفت اعلا به انجام رسانیدن کارهای بنیادکاری دستور داد. اینچنین با راهبریت جماعت دهات و فعالان دهه پیشنهاد کرده شد که در اینجا کودکستانی معاصر نیز بنیاد کرده شود، زیرا تشکیل باغچه و کودکستان‌های خصوصی برای رشد زینه تحصیلات مساعدت می‌کند. همزمان رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در دهه دوشتیج از رفت بنیاد بینای نوی مؤسسه تحصیلات عمومی اساسی رقم 1 که در همکاری با شریکان رشد بنیاد می شود بازدید به عمل آورد. عاقلانه استفاده بردن زمین این تأمین بودن اهالی با آذوقه‌واری بوده. صنعت را با اشیاء خام همچنین بهره بلند برداشتن رشد اجتماعی و اقتصادی کشور عزیزمان را تأمین می نماید. از این لحاظ عاقلانه و ثمرناک استفاده بردن آب و زمین، ذخیره نمودن مواد آذوقه دائما در مد نظر مقامات محلی می باشد. دستگیری و غمخوری شخصانی یک و تنها پیرانی روزگار دیده سابقه‌داران مهنت زیر توجه همیشگی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهری پنجکند قرار دارد. با مقصد تأمین اجرای دستور سپارش و هدایت‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت دستگیری سابقه‌داران مهنت رئیس شهر پنجکند با عیادت چند از سابقه‌داران رفت. ضمن صحبت آنها از فعالیت مهنتیشان نقل کرده برای دستگیری و غمخوری‌های دولت و حکومت مینت‌داری خود را اظهار داشتند و بهر پایداری صلح و ثبات، آبادی و امانی دست بر دعا برداشتند. از جانب رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با عیادت شدگان کمک یک وقتینه مادی دسترس کرده شد. سفر کاری نوبتی رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در جماعت دهاتی چینار ادامه یافت. در جریان سفر کاری رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با فعالیت کارگاه خرد خشت منار که از جانب صاحبکار جورقل غفورов چند سال بازا تشکیل شده با موفقیت فعالیت میکند شناس گردید و درباره استحصال خشت‌های آرایشی مصلحت‌های مفید داد و همزمان تاکید کرد که عین زمان با زیاد شدن انشاءات ساختمانی در قلمرو شهر و دهات پنجکند با محصولات این کارخانه روز تا روز طلبات بیشتر می شود. در دهه نورستان جماعت دهاتی چینار شهر پنجکند رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با حاضرین اطلاع داد که عین زمان با دستگیری به واسطه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند سهمگذاری صاحبکاران در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 40 دهه 8 سنخانه علاوگی بنیاد می شود که این امکان می دهد برای بهتر نمودن شرایط های تعلیم و تدریس در این مکتب ما به موفقیت ها نائل می شویم. در جماعت دهاتی چینار
дар ҳамкории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд дар заминаи барномаи рушди кӯдак, таъмиру таҷдиди бинои маркази саломатӣ бо маром идома дорад ва баъди анҷоми корҳои асосӣ он бо таҷҳизоти зарурӣ ҷиҳозорида мешавад. дар ҷараёни сафари корӣ раиси шаҳр бо фаъолияти пойгоҳи обкашии Нилуфар рақами 1 широс гардида масъулинро вазифадор кард ки дар ин мавсиме ки хоҷагиҳои деҳқонӣ инфиродӣ ва мардум ба оби полизӣ ниёз доранд, фаъолияти ин пойгоҳи обкашӣ бояд хеле муназзам ва тибқи лоиҳа таҳти назорат бошад. ҳамзамон раиси шаҳр бо фаъолияти беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакен ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Чинор қарор дорад шинос гардид ва ба масъулин дастур дод ки бояд ин беморхона барои баландбардоштани сатҳу сифати хидматрасонии тиббӣ аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намояд. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Чинор раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба манзили сокини деҳаи Чинор собиқадори соҳаи маориф омӯзгорӣ бароманд Тоҳир Қарчибоев ташриф оварда ба ӯ дар бораи дастгирии собиқадорон андешаву мулоҳизоти хишро баён кард ва изҳор дошт ки собиқадорони тамоми соҳаҳо таҳти назорату ғамхории пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. ба ин собиқадори бароманди соҳаи маориф аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен тӯҳфаҳо тақдим гардид. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Талабшо Тошиф. бо мақсади пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ дар толори кӯхи фарҳангӣ ба номи Олим Бобоев конфронти илми адабӣ баргузор гардид. бо ибтикори шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон ва мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар толори кӯхи фарҳанги шаҳр ба номи Олим Бобоев конфронти илмии адабӣ таҳти унвони нақши ҷомеа дар таҳкими арзишҳои зидди коррупсионӣ баргузор гардид. дар конфронс раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода роҳбарият ва сардорони шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон, прокуратура, суд, шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, гумрук, андоз ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, роҳбарон ва кормандони корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимиву табобатӣ, фаъолон, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳо иштирок доштанд. зимни маърузаю гузоришҳои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, сардори шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон Насриддин Низомзода, прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлии дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода, ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ нуктаҳои асосӣ вобаста ба иҷрои талаботи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳо ва некуаҳволии мардум, гузарондани мулоқоту вохӯрӣ ва баргузории конфронсҳо оид ба масъалаҳои марбут ба коррупсия, поквиҷдонӣ дар хидмат, ахлоқу одоби кормандон, таҳлили сабабҳои амалҳои коррупсионӣ, пурзӯр намудани чораҳои мубориза бар зидди коррупсия, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа ибрози андеша карданд. таъкид шуд ки коррупсия ин вабои аср буда барои ҷомеа хатарнок мебошад. нақши ҷомеа дар мубориза бо коррупсия хеле калон буда иштироки фаъолону бетараф набудагон метавонад ба коҳиш додани ҳолатҳои коррупсионӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мусоидат намояд. мувофиқи омори расмии шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон давоми 6 моҳи соли равон аз тарафи кормандони шӯъбаи минтақавӣ 39 нафар 59 адад ҷиноятҳои коррупсионӣ содир карданд.
нозири калон оиди муқоимат ба коррупсияи шуъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон капитани адлия Файзуллозода Баҳрулло Иззатилло. воқеан нақши ҷомеа дар муқоимат ба коррупсия муҳим арзёбӣ мегардад. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ қайд намуданд, муқоимат ба коррупсия танҳо кори мақомоти ҳифзи ҳуқуқ намуда, балки тамоми ҷомеа, ҳар як фарди ватани азизамон ба ин зуҳуроти номатлуб муқоимат намоянд. дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат аз ҷомеаи шаҳрвандӣ даъват ба амал меорем ки дар кори муқоимат ба коррупсия бетарафӣ зоҳир накарда, ҷиҳати пешгирӣ ва аз байн бурдани сабабу шароитҳои ба коррупсия мусоидаткунанда ва ба ин васила дар пешрафту шукуфоии ватан саҳми арзандаи хешро гузоранд. ба гуфти коршиносон имрӯзҳо мардум бо мақсади ҳарчи зудтар анҷом додани масъалаҳои душвор, кори таъҷилӣ, иҷрои корҳои муайян, ҳалли масъалаҳои ҳуҷҷатнигорӣ, пешонидани ҷиноят ё раҳоӣ бахшидан аз ҷиноят ва монанди инҳо ҳолатҳои ғайриқонунӣ ба амалҳои коррупсионӣ даст мезананд. шабакаҳои интернет яке аз воситаҳои асосии паҳнкунандаи ҳолатҳои коррупсионӣ ба шумор меравад. бояд масъулин ҷиҳати пешгирии он корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ҷонок кунанд, мегӯянд масъулон. бояд гуфт ки санаи 31 октябри соли 2003 Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид конвенсия оид ба мубориза алайҳи коррупсияро қабул намуда, муқаррар кард ки бо мақсади ҷонок намудани мубориза бар зидди коррупсия санаи 9 декабр ҳамасола ҳамчун рӯзи байналхалқии мубориза бо коррупсия дар ҷаҳон пазируфта шудааст. дар ҷараёни конфронсияи илмии амалӣ чанде аз иштирокчиён низ мулоҳизаҳоишонро оид ба пешгирии ҳодисаҳои номатлуби хусусияти коррупсионӣ дошта баён карданд. зикр гардид ки мубориза бар зидди коррупсия вазифаи асосии мақомоти давлатӣ ва ҳар як сокини кишвар мебошад. умед карда шуд ки дар мубориза бо коррупсия ки ба эътибори давлату ҷомеа хатар эҷод мекунад, аҳли ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. баҳри расидан ба ҳадафҳои ниҳоии кишвари азизамон дар самти муқовимат бо коррупсия ҳама каса бояд саҳми босазои худро гузоред. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар толори кӯҳи ҷавононӣ ба номи Лоиқ Шералӣ маҳфили адабии ҳумоюн бо иштироки шоирони миллат Озарахш ва Фарзона баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. бо даъвати мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, шоирони халқии Тоҷикистон Фарзона ва Озарахш ба шаҳри Панҷакен ташриф оварда маҳфили адабию фарҳангии ҳумоюнро дар кӯхи ба номи устод Лоиқ Шералӣ баргузор намуданд. қабл аз оғози маҳфил шоирони халқии Тоҷикистон Фарзона ва Озарахшро раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳузур пазируфта зимни як суҳбати самимона таъкид намуданд ки воқеан ҳам бо ҳидояту дастурҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Соғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ташкили чунин маҳфилҳои адабию фарҳангӣ дар дарёфту тарбияи адибони ҷавони соҳибистеъдод аҳамияти басо калон дорад. дар як фазои тантанавӣ ба шоирони халқии Тоҷикистон чун барги сабз тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен тақдим гардид. маҳфили адабию фарҳангии ҳумоюнро муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукрзода ҳусни оғоз бахшида, бори дигар аз номи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва мардуми Панҷакенти бостонӣ шоирони халқии Тоҷикистон Фарзона ва Озарахшро ба шаҳри бостонии Панҷакен хайромақдам намуд. дар ин маҳфил нахуст шоирони халқии Тоҷикистон Озарахш ва Фарзона аз таваҷҷуҳи аҳли адабу фарҳанги шаҳри бостонии Панҷакен ба адабиёту фарҳанг
غمخوری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر به آنها اظهار قناعتمندی نموده از اشعار پیشینه و تازه خود پارچه ها قرائت کردند. همچنین در حضور آنها ادیبان اعضای بخش شهری اتفاق نویسندگان تاجیکستان، ادیبان جوان که از شهرهای دوشنبه نیز آمده بودند، نوقلمان اشعار خود را منظور نموده همزمان از اشعار شاعران خلقی تاجیکستان فرزانه و آذرخش، استاد زنده‌یاد لایق شیرعلی و دیگر بزرگان ادبیات تاجیک پارچه های شعری قرائت کردند. در جریان محفل از طرف مهمانان محققان صنعت موسیقی و آوازخوانان و شاعر از جمهوری اسلامی ایران همراه با صنعتکاران شهر و ولایت شعر و ترانه ها خوانده همزمان خاطر حاضرین را با سرود و ترانه ها شاد و مسرور ساختند. ضمن صحبت شاعر خلقی تاجیکستان آذرخش، آوازخوان ایرانی مجید آبیسی و آوازخوان جوان از شهر بوستانی خوجند فرهمند کریموف از برگزاری این محفل با یک فرح و شادمانی و عرض سپاس سخن گفتند. مورد ذکر است که واقعاً محفل ادبی و فرهنگی همایون با ابتکار شاعران نامور تاجیک فرزانه و آذرخش با مقصد ترغیب و معرفی اشعار ناب ادیبان، سرود و موسیقی اصیل تاجیکی و فارسی و دیگر مسئله های رشد ادبیات و فرهنگ تاجیک روانه شده است. گزارش عباس همراهزاده، خیام جورایف و طلبشاه توشیف. ساکین دهه نوری زندگی جماعت دهاتی سرازم با دستگیری فوند آقاخان و مبلغگذاری اتحاد اروپا بیوگاز استحصال میکند. برای مطابق شوی به تغییریابی اقلیم که در این سمت حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته تدبیرهای ضروری را در سطح منطقه و جهان عملی می نماید، فوند آقاخان در دایره لایحه برنامه‌های رشد دهات اداره کنی همگرایی ذخیره‌های طبیعی برای رشد عادلانه و استوار در وادی زرافشان اینوست با دستگیری اتحاد اروپا برای خانواده‌های دهات به طور تجربوی دستگاه‌های استحصال بیوگاز را دسترس و وصل و نصب می نماید. در پنجکین از جانب ساکین دهه نوری زندگی جماعت دهات سرازم جباروف ابرار بیوگاز استحصال کرده شد. نامبرده در گذشته برای تامین احتیاجات روزگاری خود اساساً هیزم، انگشت و دیگر نمودی مواد سوخت را می خرید. در این خانواده حالا با استحصال گاز طبیعی کلی خراجات برای خریدن دیگر نوع سوزشواری از بین رفته است. چطوری که جباروف ابرار میگوید بیوگازی که استحصال میکند برای یک روزه آماده نمودن صبحگانه و آماده نمودن خوراک پیشین، اینچنین برای آماده نمودن خوراک بیگاهی روزی کفایه است. گاز اشلاب چیکارش مقصده؟ من از گاز فایده دیدم. 4 حیوان کلون شاخدار دارم. با راه استحصال بیوگاز از پاروی چارواهایم استفاده میبرم. برای زندگی روزمره ما با چای و خوراک تامین نمودن، ما خوراک‌های چاشت، نصف روزی و بیگاهی را توسط بیوگاز آماده می‌سازیم. برای استحصال و استفاده یک روزه بیوگاز یک سطل پارو کفایه میباشد. فایده آورش آن است که در یک هفته ما برای پر کردن بالون گاز 50 سومانی و برای استفاده قوه برق در یک ماه 100-200 سومانی خراجات میکردیم. این تجهیزاتی که من آماده نمودم با مبلغگذاری اتحاد اروپا لایحه اداره کنی همگرایی ذخیره‌های طبیعی برای رشد عادلانه و استوار در وادی زرافشان اینوست آماده کرده شده است که من منتداری خود را به این تشکیلات بیان میکنم.
ikkinchi ekinlarga ham uspet qilyapmiz. Buning foyda tomonlari shunday. таҷҳизот барои истеҳсоли биогаз ба технологияи биорактории гибриди асос меёбад ки барои коркарди порӯи чорувою паррандаҳо пешбинӣ шудааст. Реактор порӯи ба об омехташударо коркард намуда биогаз ва бионурӣ истеҳсол мекунад. дар деҳаи нури зиндагии ҷамоати деҳоти саразм бошад сокинонро ҷамъ намуда ба онҳо дар бораи ин таҷҳизот иттилоъ дода шуд. бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо ва иҷрои ширкати Нексигол мушовир ва фонди Оғохон таҷҳизоти нави истеҳсоли гази биологӣ ба роҳ монда шудааст. бартарӣ ва афзалияти ин система дар он аст ки ҳамеша барои гирифтани гази мӯътадил барои як хонавода кофӣ ҳаст ва доштани ҳамагӣ 2 ё 3 сар гов басанда аст ки ин хонавода дар давоми сол пурра бо гази табиӣ таъмин бошад ва инчунин боз ҳам барои гирифтани нурии хеле хушсифати органикӣ ки албатта дар хоҷигиашон ин деҳқонон истифода мебаранд ҳам фоида дорад ва ҳам барои зироатшон муфид ҳам ҳаст. иттилоъ дода шуд ки бо кӯмаки ин технология хонаводаҳо ва хоҷагиҳои чорвопарварӣ бар ивази танҳо сӯхтани порӯ акнун метавонанд ҳам дорои манбаи энергияи тоза барои хӯрокпазӣ ва гармкунии хонаҳо шаванд ва ҳам барои баланд бардоштани ҳосилхезии заминҳои худ бионурӣ истеҳсол кунанд. занҳо низ дигар ба хушконидани порӯ ва тайёр кардани тапак машғул намешаванд ва вақти холӣ бештар хоҳанд дошт ки онро метавонанд барои омӯзиш ё агробизнеси худ сарф кунанд. корхонаҳои коркарди шир бо дастрасӣ ба технологияи биоракторӣ метавонанд манбаъҳои энергетикии худро гуногун карда партовҳои газҳои гулхонаиро тавассути идоракунии беҳтари порӯ коҳиш диҳанд. мақсади ин рӯи саҳроӣ огоҳ кардани ҷомеа, баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа аз имкониятҳо, мавҷудият ва коркунии он технологияҳои алтернативии нерӯ аз қабили таҷҳизоти истеҳсоли биогаз мебошад ки ба ҳамин мақсад гузаронида шудааст. дар ҳамин хонавода дар доираи лоиҳаи инвест бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо ва ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъияти Нексигол мушовир таҷҳизоти истеҳсоли биогаз яъне бо воситаи биореактор насб карда шудааст ва ин имконият метиҳад ки ҳамин хонавода аз он порӯи чорвое ки дар хоҷигӣ дорад аз он барои пухтани хӯрок, барои гарм кардани об яъне гази табиӣ истеҳсол кунад. манбаъ аз он таъмини хонаводаҳои деҳот бо сӯзишвории тоза ва арзон, кам кардани партови метан ба атмосфера ва ҳамин тариқ маҳдуд намудани гармшавии глобалӣ арзёбӣ мешавад. гузориши Мартаба Раҳмон ва Хаём Ҷураев ва Шоҳсайн Солиҳов. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ хушу бо фароғатро хоҳонем. хайр, саломату сарбаланд бошед.